ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои сомонаи Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик, мардуме ки дар ғарибӣ ҳастед. Ҳама каса созен хубен. Ирӯз 26 ноябри соли 2024 шумо канали Саудо ТВ-ро тамошо кардед, неки лайк намондестем бачаҳо. барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошини хона чизе бошад, дар WhatsApp рӯй кунед, навори пагоҳина реклама када фурӯшта мегзорем. дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram ҳаракат мекунем ки бепосредник дар кӯтоҳтарин муддат савдо кардем. Ирӯза наворда ҳастай. хонаҳо дар Панҷ, хонаҳо зиёдтар дар ноҳияи Рӯдакӣ, хонаҳои заминӣ, квартираҳои фурӯшӣ дар дохили Душанбе 7 дона 8 дона, хонаҳои заминӣ дар Регар, квартираҳо дар Регар, дар Ваҳдат, яда када замин дар Курай. Баъдан як YouTube канали чоткара эълонтон мекунем ва дигар эълонҳо баъди шумо то охир тамошо кунед. ҳатто дарвозаҳои электронӣ ҳастад, бо диққат тамошо кунед. фақат подписатсия кунед, лайкро бизанед, навора Саудо ТВ сарш мекунад шеринар. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи коридор ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чортепа, деҳаи Ҷомида қарор дорад. нархша гуфтанд ки соҳибхона нархш бо маслиҳат беҳтарин места, ҷои зуре мега. маълумотро бачаҳо бо диққат гӯш кунед. Саудо ТВ нақлтон мекунад. сехонага 6 сотиқ замин масоҳат, обши 600 метри квадратӣ, калидор ҳаммом дорад. баъдан рақамҳои дастӣ 0963 24 соат кор мекунад, занг занед. подвал дора, об свет ҳастай, машуткаи 47 ва 49 дар пешаш мегарда. ҳуҷҷатҳо 100%, мактаб, масҷид, мағоза, аптека қарибакай. хонара соли 2021 сохтагиянд. размери хона мега 10 ба 9, баландӣ боша агар 3 метр, алишам мешава. тарафҳои 7-ум 9-ум тезгард боша, дихонага алиш мекунем. мегзарем ба дуюмин эълони рӯза. бачаҳо бо диққат гӯш накунед. касоне ки дар Тоҷикистон ҳастен, хоҳиши ҳам хеле электронӣ дарвоза кардани дорен, запчастоша ай ҳамин рақамҳои дастии WhatsApp метонен ина нигоҳ кунед. дар рӯи намуд мондестам ҳамин либои намуди запчастора ҳамин ака шумода ёфта мета доставкатон мекуна. мақсад барои сохтани ҳам хеле дарвозаҳое ки ба пулт кор мекунад. ку бачаҳо азиз, кадом метавона лозим боша, агар ина рақамҳои ахираш 2912 ёки WhatsApp +1 901 630 31 15 WhatsApp шунай акара занг занед, либои маркаша рӯйтон мекунанд. мақсад арзонтар карда ба сифат, яъне ки ба либои дизайне ки хитона маъқултон ҳастай, ҳамон хел дарвозара ҳамон устора мероен соз карда метавонад бачаҳо азиз. марамад ина WhatsApp дастӣ аз уми канали ютуби Саудо ТВ ҳамин акара занг занед, ба скидка ҳамин чӣ меган асл боша рӯйтон мекунад, коро мелиша. ассалому алайкум дӯстони азиз, мега мада замин дар Курай аз дохили Душанбе боша, тарафҳои Корвон Гулбутта 2 ё 3 сотиқ замин боша мехарам мега. дар WhatsApp-ам +7 952 18 54 167 WhatsApp дорум, занг бизанед. мардум диё кунед, бетараф набошен. акои азиз, кадомитон дорен, ин шанса аз даст натен. 2 ё 3 сотиқ замин, темболи дар дохили Душанбе замино сотиқҳошо майда майда ҳай. ҳамин тарафҳо кадомитон дорен, шанси беҳтарин акара занг занед, заминтона мехара. лайкора монед, кадомида эълон дар корам хели WhatsApp мада найсонед. дӯстони азиз, Шон МС и бачаак мега ки ман мехоҳам гарини блогер шам, гарини ҳавас дорум блогерида. ҳам бачаак мақсад мехоҳад ки подписчикошо бисёр шава, ҳавасманд шидагиай. ҳамин акара агар бутоне ҳама каса дастгирӣ кунен. хонаҳои фурӯшам мемонад дар ҳамин видеош, дар ҳамин каналаш. мошинои фурӯшам мемонад. либои видеоро мақсад мепартояд ки шуби ҳамин блогерида ҳавас дошаш. силкаш дар таги комментария ҳама касаят дастгирӣ кунен бачаак дӯстони азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 5 комната 6 сотих замин масоҳат дорад ки дар шаҳри Ваҳдат Мачитонда қарор дорад. Нарха бинен 62030 нархи ҳамин хона. Аки қимати бадай мабхоти 620,000 сомонӣ. WhatsApp-шон 1903 ҳозир занг бизанед аз номи канали мо Савдо ТВ. хона дар наздикии беморхонаи Мачитон. Мактаб дора, садик дора. Аз пеши хона таксӣ то сентри Ваҳдат ҳастай. Сета магазин дар наздикии хона ҳастай. Хулас местаи зур. Очень хороший место. Евроремонт просто хона бомба бачаҳои азиз. Нигоҳ кунед чӣ хел фасон зур қонуну қоида шати. Масоҳат ҳам кам нест. 6 сотих масоҳат 5 дар хона. Потолока бинен просто дам бигирен бачако. Лайкҳо рамонен, поделитсау подписаться кунен. Кадомитон хона дорен, замини квартираи фурӯшӣ дорен, дар WhatsApp рой кунен. Ҳамин фақат навори чотка кунен бачако. Ҳамин видеонавори фасонаш кунен. Тамоми қонуну қоидааш хати роӣ кунен, ё ки мерем хидмон навораш мекунем, рекламада фурӯшта мегзорем. Мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 комната 2 сотих масоҳат чорбоғи боло мегаку шаҳри Душанбе дар Варзоб деҳаи Чорбоғда қарор дорад. 269,000 сум нархи ҳамин хона. Рақамош 0200 агароти калон. хоб 2 сотих масоҳат 3 комнатага кадагай 269,000 сам камтар боз мақсад савдо ҳамеша гирд забор гирифтагӣ 4 тараф маҳкам агарот дарахтои мевандиҳанда ва дигаро. Хуласи гап дӯстон кадомида дар кор ҳастай. Ҳамин акада метонен ҳозир занг бизанен маслиҳатка бигирен. Кадомида хона дар кор, квартира, замин дар корай дар WhatsApp нависонен. Баъдан навори баъдина аз куҷо то чанд сомона хонаҳоро навор бикунем ишам нависонда монен. Баъд лайка чанqa метонен бизанен. Ҳамин наворомон бачако дастгирӣ камтар систае. Нашод масъалаи лайк ҳама каса систи кесем бачо. Чанqa метонен биҷиқен лайкора. Мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯше ки интизораш будем. 161,000 сомон дар ҳамин хонаи фасони замонаиро мехарем бачо. Тамошо кунед. Хонаи фурӯшӣ 4 комната 20 сотих масоҳат 20 сотих 4-5 та акадудар маслиҳат мекунен. 40,000 мепартоенда ҳамин хонаро мегирненда участка када тақсим када ҳамсоя ба ҳамсоя зиндагиро сар мекунем. 4 комната 20 сотих масоҳат деҳаи Сомони 3 ноҳияи 5 граница Афғонистон. 161,000 сум нархи хона. Рақамҳои дастӣ 18-19 ахираш метонен занг зарен. 5 та 8 18-19 ноҳияи 5 ҷамоати деҳоти намуна деҳаи Сомони 3 масоҳаташ хоб 20 сотих мақсад 0-20 гектар ҳамешава 4 ҳуҷра долон алохона анҷумхона ҳавзи 25 тонага дора. Сементи ҳуҷҷату 100% бо мошин эваз ҳам мекунем. Маълумоти бештар рақамошонда ҳозир дӯстон занг бизанен. Мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира 7 этаж 44 квадрат метр шаҳри Турсунзода 4 микрорайонда қарор дорад. 4 микрорайон шаҳри Турсунзода 178,000 сум хона коробка. Рақамҳои 35 занг занед. Срочно мега хонамон дар 4 микрорайон қарор дорад. 7 этаж як комнатага 44 квадрат метр доми 19Б дӯстон азиз. Коробка кадагӣ назди стадион, парк, бассейн, мактаб, садик, хулас документҳо 100% беҳтарин ҷо барои зиндагӣ кардан худтон буд дӯстон азиз. Маълумоти пурра аз соҳиби ҳамин хона дастрас бикунед. чизе ки мақсад роӣ мекунед дӯстон адресоша фасон када дар таги ҳамо навор дар видеото муда роӣ кунед мақсад адресоро бихонемда. Мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 комната квартира дар 1 этаж 52 квадрат метр 195,000 сум нархи квартира муайян шудагай. Ина калидори калон 1 этаж 52 квадрат ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе 195 нақш бача азиз. Рақам барои тамос 44 занг занед. Поёни корвон одамо зиндагӣ доранд, об светам дора, ремонт ҳам хел састаяни
хулоси гап ки касе ки мехара бо далши ба хост дил ремонт мекуна. Хона пада бой тапа тайёракай бо далши корои сохтмонира кардистанд. Мақсад краскаву ранг боша кардистян ҳамин қайқати ҷанбас мекунанд. Одаме ки мехара худаш бо далши давом мета. Бачако кадомита лозим боша агар темболи 2 ҳуҷрага будааст 195,000 сомонӣ мега. Сади накни дар дохили Душанбе бачаҳо азиз нархнамо беҳад қиматай. Успед кунен, занг бизанен, маслиҳат карда хонара харидорӣ бикунем дӯстон азиз. Мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. Рости бачаҳо хоҳиш карданд ки квартира зиёдтар навор кунен. Моан гапҳои шуморо заминда назадемда, ба ҳамин хотир 5-6 та квартира ҳам навор кардем. Ёра ба назар бигирем бачаҳо азиз. Квартира фурӯшида аст ки 2 ҳуҷра квартира. ҳамин қайки бачаҳо Душанбеда қарор дорад 150,000 мега, 35 квадрат, 65 микрорайон, 150,000 сум нархш. Дом мега чорошиёна ҳай, хона дар соколни этаж қарор дорад. Мутаассифона подвал бачаҳо азиз. Ҳаяка ҳамин хеле роӣ кардан қабул кардем. қарор дорад дар подвал. Масъалаи об, канализатсия, техпаспорт камбуд нестай. Дом дар мобайни ҳавлиҳо қарор дорад. мақсад занг занед дӯстон азиз. инами рақамҳои 76 да метавонен муроҷиат кунен, маслиҳат карда харидорӣ бикунем бошад азиз. 150,000 сум мега, сокони 2 ҳуҷрага. мегзарем ба 9-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки 3 ҳуҷрага квартира, 20 этаж, 64 квадратный метр. дар Зарнисор, Душанбе территория Зарнисора қарор дорад дӯстон азиз. хона коробка 190,000 сум нархи хона. мақсад рақамҳои 9997 ватсап шунай метавонен занг задан маслиҳат кунен. ягон дирам арзон намешавад бачаҳо азиз. ҳамин 190,000 сомони пирра биёрем битен, баъд хонара савдо мекунад. фақат беҳуда занг назанен. алиш намешавад, арзон намешавад, кредит дода намешавад. мақсад ҳамин 190 тоза биёрен, ҳамин хел сума битен, ина мегирем. фақат ки бисёр занг мезананд, нороҳат мекунанд. беҳуда занг за вақтона сарф накунен мега. ҳамин бисёро чӣ хеле занг ака алиш намешавад, ними сумша битен намешавад. и хеле туда и хеле масъулоти беҳуда вақтона сарф накунен мега. хона коробкаи 20 этаж, ака болодай 64 квадратный метр бачаҳо азиз. мегзарем ба 10-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки 2 ҳуҷрага квартира, 7 этаж, 44 квадратный метр дар повороти Ленингради шаҳри Душанбе қарор дорад. мақсад ноҳияи рӯдаки бинг хато намекунад бачаҳо азиз. 220,000 сум хона коробка, 7 этаж, 2 комната, 44 квадратный метр. ватсапшон дада занг занед. фабрика Ленинград, назди роҳи калон. хона дар автомошина ҷойгир аст. доми 8 ошиёна, лифт ҳастай. срочна денги нужен мега, сум лозимай мефурӯшемша. мақсад маслиҳат кунен худотон бо занг за рақамҳои 984 14 10 10 занг занен. асай бачакҳое ки аз ноҳияи рӯдакӣ боша, моро тамошо киста боша. мақсад дар комментар нависен ки мо аз рӯдакӣ ҳастем, ҳам тарафҳои Ленинский район ҳастем, шуморо тамошо мекунем. дар ки ҷо бидан набидан фарқ надорад. аммо тарафҳо бисёр комментар кунен, агар боз зиёдтар ҳам тарафҳо навор мекунем дӯстон азиз. чанд қа дастгирӣ боша, агар ҳамон қа наворои ҷолиб бари шумо пешкаш карда мешавад. лайк монен, поделиться кунен, подписаться кунен, комментария беҳтарина фаромӯш накунен. мегзарем ба 11-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки дар Регар, заводи Симба симичкай ку Симба чипси аста модда мега қарор дорад мақсад ҳамҷа. 4 комната, 2 сотих масоҳат, хона просто зури бад кардагианша, ранги ҳаму дачаворияй. мақсад беҳтарин састаянда қарор дорад. ин ҳамин хона коттеж. 410,000 сум нархи хона муайян шид. ҳавли 2 сотих, 4 хонага таъмир кардаги тайёр, кухни гарнитур дора. об свет масъала доимия назди заводи Симбада қарор дорад. муомилаи хубам мешавад. дӯстон азиз, мақсади гап чизе ки ёфтем, чизе ки роӣ кардан, чизе ки хостем, ҳаракат кардем, ҳамаша навор кардем. кадомида замин, мошин хеле дар кор бошам, метавонен дар ватсап нависонен, мо эълон мекунем.
ёки одамое ки хонаҳошона мақсад аренда аст продаст, нашуд ин мақсад мода муроҷиа кунед. Чанд метавонед лайк, поделиться, подписаться. Сауду ТВ бари шумо навор мекунад. номерҳои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. Нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар кураи дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонед, навори байдина эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. Лайкҳоро монен, максимални подписатсия кунед, зиндаву сарбаланд бошед дӯстони азиз.